Салому алейкум дӯстон. Глянский ипек сангои тоза Сваровский. Як либосаш 330 сомон. Нархи оптовӣ. Доставкаам дорем. Доставка дохили Душанбе 20 сомонай. Душанбе берунам доставка дорем. Ҳама ҷо доставка дорем. Борои навомадагие беҳтарин материалай. Глянский ипек мегӯянд. Рангош бисёре. Тамошо кунед. Ҳар як гулшарқати рангош нишон додесам. Сангош тоза сангои Сваровский. санги дизайне фақат дар гӯш сангзаги аҳамияти. Сангош чихел санги хушрӯзаге ки фақат дар гӯша. Сангошам сахти хушрӯзаге. Тамошо кунед дӯстон. Подписатсияро фаромӯш накунед. Подписатсия, лайка. Дӯстон пешакӣ раҳмат барои лайкотон. Дастгирӣ кунед дӯстон лайкара. Тамошо кунед дӯстон. Заказ карданед дар WhatsApp нависед. Номерои WhatsApp дар рӯи экран ҳастад. Ёки дар личка нависед дӯстон. Касе бо бисёр бигира бо камтар скидка мекунем дӯстон. Беҳтарин материал бори навай дӯстон. Тамошо кунед. қариб ҳамаи рангша дорем дӯстон. Касе ки заказ карданият бо WhatsApp нависа.